пайвандои ҳадиятулло ҳастед, ин ҷавони кушташудаи ноҳияи бохтар. мехостам бигӯед ки фарзияҳо чӣ мегӯян ва он суҳбатҳое ки бо наздикотон доштед ки аз Русия омаданд чӣ мегӯянд? Сабаби кушторош кӣ кушт? чӣ маълумот доред? таи чанд рӯзе ки мо бо хешу ақрабову пайвандон ҳамсуҳбат мешавем, алоқа мегирем. онҳо дақиқ, гарчанде дақиқ ҳам намегӯям, ба қавли русҳо, ба қавли тоҷикҳо номаълум аст, ҳолам амиқ нест ки аз тарафи кӣ созиш шуда. чанд рӯз таги барф будин? ҷасад як 10 рӯз таги барф монда. ин чанд фарзанд доранд? 2 фарзанди духтурак дорад, як духтар. 2 фарзанд дорад. чӣ хел кушта шудааст? дар баданаш осори латукӯб ин чизам ҳаст? ба қавли гуфтаи вай тафтишоти экспертизаи умури дохилияи шаҳри Манисагост латукӯб ҳаст, изи дастҳо, сег изи даст дар бадани маитон пайдо шудааст ва ба қавле ҳам буғӣ карда куштагиам.